чор бури хонара кунанд як чизи ами занона ёд гиранда писаро бошад чизои мисол ами хизмат давҷа духтара қувватш намерасад бисёрба дар ҳамон хизмат масалан давҷа медави машқ мекунӣ духтаро намешаванд дар хизмат. Мерафтам. Махсусан ман фақат орзу доштам. Барои чӣ не? Мо аз чӣ камем? Агар ки худашон хоҳиш дошта бошанд, оилаҳошон зид набошанд, падару модарошон, барои чӣ не? Мана падарам худашон орзу доштанд ки як духтарам ақаллан хизмат кунад, як духтарам форма пӯшида гардад, орзу доштанд. Барои ки чор духтару як писар доштанд, ҳама вақт орзу доштанд ки якта аз духтаром ҳамихел хизмат кунанд, ҳамихел ба обрӯ бошанд, хизмати ватан кунанд. дар менталитети мо занҳо фақат бисёрш хонашинан дар кор нест якаҷон. Хизмат қарзи ватан аст. Агар ҳама духтаро буро мерафтем ама каса хизмат мекардем. ҳанги мо ҳам писаро менем хизмат мекунем, верам хизмат кунанд, дарди моро бафаҳманд, бараншон мақсад бафаҳманд чӣ азобай дар онҷа чӣ ҳоло. шахсан ман не. барои ин хислати намедонам махсус лозим аст ба фикрам. шуҷоъ, мардонаворӣ, ҳамаи хислатҳо лозим ҳастанд. Не, ба фикрам ҳамин жилайши касе ки бошад метавона рафтан. Ман намерафтам. Физически, барои чӣ ки физически наметавонам. Хай зан мард нест ку. Наметавонам автомати 7-10 килоя гирам чӣ канам. бале ман мехостам ҳастан дар қушунҳои сарҳадӣ бисёр мехостам хизмат кардан. агар ба фикри ма боша ба фикри ман е ба фикри ҳазрати фирдавсӣ гуфтагӣ аст ки ба занҳо бас аст ҳамин як ҳунар шинанду зоянд шеҳрони нар.